qismati shurm salom dunyoy nomardim mara chize majbur kard dobora sinat gardam salom edardi kuhna salomi ma alegi ma hamu suxtagi misli hezmi taidegi tu yore ki ay marafta ke diga nayomad ma ura namebахшим va xudo dadi qiyomat salom shahri g'am ma omadim dubora боба дили дупора ура гирезондан айма на хатай на хабарш садарего ишки мара кадан дар бадарш дига намебинам ак дилхоста ке тира бо мегардам кӯҳ ба кӯҳ миёвум паи тира бар мен сатанея брезя сади биста адир ба адир мегардам миёвум ҷои зиста машоире да кунҷи хонаи торик нишаста 5 сол мешавад ҷудоем ҷудои кадом хаста 6 мол гузашта гайбайн ту нарафти ай дилам 250 ҳафтаи ҷудои кадай пирам 1820 рӯз мешава ма танҳоем 43680 соат ҷудоем хушвақти насиби тв насиби ма тобу чиди 1,620,800 минут чид ки ту рафти ай барма тарки ёрӣ кадима да 5 соли ҷудоӣ фақат интизори занги ту будум ақалан я бор смс накади гап надорум да ғайратат ки ту пиздес накади ту да казаб кади ки ма як номарди пастам тура ғайри пасадам ҳичи наёмадай дастам гарчанде гунагори марам бегунонестам рӯзи туюд хирсандита ма да чашми дидестам да пеши чашмои ма у меқапае дасташ ба девона намешава охи ошиқи масташ ҳама қавлу қасамоша удо охи шикасташ ай осмон ситорат меовард синат ба қади пасташ ё физо намедонанд асли воқеара медониста намехондан ибайди туёнара намедонанд чақа ғамай дуруни иодам да медонистан мегузаштан ё суруди мотам да шаҳ агар мефаҳмидак шояд мара дарк мекард даста да дасту медода и туя тарк мекард ту чӣ менолӣ ай хоре ки ӯ да пои май чӣ ға мехӯри ай дарде ки да вуҷуди ту нест гӯё намехости гӯё ай ма дурут кардан аҷаб баҳонаи зуре гӯё маҷбурут кардан мара шабу рӯзум як айда назаранги сиёҳ алозаки ба кришаи обшижита биё ростиш кардагиим белда умеду фирӯз қатимай бету намегзаразаки и 50 тина